ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш маълум шуд ки варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо ташкилоти UFC шартнома баст ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки муҳорибаи ӯ дар ташкилоти UFC кай ва зидди кӣ баргузор мегардад. ҳамчунин оиди дигар хабарҳои MMA низ гап мезанем. барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон TJ. ҳиҷомаи бепул барои шумо. аз ширкати шифофармо дору харидорӣ карда аз номи канали мо Паҳлавон TJ гап занен ва онҳо шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. ин аксия то иди қурбон идома медиҳад. барои ҳамин имкониятро аз даст надиҳен. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, шаби гузашта хабар баромад ки ҷангори вазни сабуки UFC Гурам Кутателадзе осеб гирифт ва аз муҳориба зидди Ҷейми Маларки даст кашид ва ташкилоти UFC барои Маларки рақиби нав кофтанро оғоз карданд. ва инак чанд дақиқа пеш варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов дар саҳифаи расмии худ хабар дод ки расман бо ташкилоти UFC шартнома баст ва муҳорибаи худро аллакай шаби 3 ба 4 июн дар турнири UFC Fight Night мегузаронад. варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 8-2 шаби 3 ба 4 июн дар октагони UFC бо варзигари австралӣ Ҷейми Маларки бо рекорди 16-5 вомехӯрад. ва дӯстон, ин беҳтарин хабар аст ки мо Муҳаммад даста ва ҳамаи мухлисони тоҷик, махсусан мухлисони Муҳаммад Наимовро табрик мекунем. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров низ баромад мекунад. дӯстон, UFC ба ҷангварон шартнома барои 4 муҳориба медиҳад ва ҳам Муин ҳам Муҳаммад соҳиби чунин шартнома шуданд, яъне онҳо бо UFC барои 4 муҳориба шартнома бастанд. аммо Муҳаммадро санҷиши вазнинтар интизор аст, чунки ӯ ҷангори вазни ним сабук, яъне 66 килограмм аст, а ин муҳориба бошад дар вазни сабук, яъне 70 килограмм мегузарад ва Муҳаммад ин муҳорибаро дар муддати хеле кӯтоҳ ва дар вазни вазнинтар қабул кардааст. барои ҳамин мо ба ӯ муваффақият ва албаттаки ғалаба орзумандем. Ҷейми Маларки ҷангори ҳаматарафа сахт аст. ӯ аз 16 ғалабаи худ 10 тоашро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 тоашро бо тариқи сабмишн ва 3 тои дигарашро боша бо қарори доваро ба даст овардааст. дар UFC Маларки аз соли 2019 баромад мекунад ва ӯ дар ин ташкилот аллакай 7 муҳориба гузаронидааст ки дар 3 тоаш мағлуб ва дар 4 тои дигараш боша пирӯз шудааст. дар 2 муҳорибаи охирони худ Маларки Майкл Ҷонсон ва Френсиско Прадоро шикаст додааст ва айни замон ӯ дар UFC 2 ғалабаи пайдарҳам дорад ва шаби 3 ба 4 июн ӯро муҳориба бо варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов интизор аст. топови ҷангори вазни сабуки UFC Матеуш Гамрот дар муҳорибаи Бенил Дарюш ва Чарлз Оливера прогнози худро дод. ба Бенил фарқ надорад ки муҳориба дар стойка мегузарад ё ин ки дар замин. дар муҳориба зидди ман ӯ исбот кард ки гӯштини ӯ дар сатҳи олист, аз зарбаҳояш боша хеле вазнин аст. ана оиди ҷиу-ҷитсои ӯ бошад, пас ӯ чемпиони пешинаи ҷаҳон аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Бенил Дарюш аниқ ғолиб мешавад, гуфтааст Гамрот. хотиррасон мекунем ки моҳи октябри соли гузашта Матеуш Гамрот дар муҳориба зидди Бенил Дарюш шикаст хӯрда буд. ана оиди муҳорибаи Дарюш ва Оливера бошад, пас ин муҳориба аллакай рӯзи 11 июн дар турнири UFC 289 баргузор мегардад. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Гамрот розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.